Эмира, чӣ мегӯянд ба тоҷикӣ? Привет, земляне. Как Лебед. дела? Лебед ба русӣ мешава, сван ба англисӣ мешава. Ба тоҷикӣ чӣ мешавад ҳамин? Кӣ медонад? Ё ба фикри майдан ҳолиёли калон шудагӣ нестам. Ана падару модараш ҷои дига дода, барои ки ё калон мешавам. Come here. Ягон чӣ надорам, ё нон мебиём мехӯрам, ки нонам надорам. Ин ба тоҷикӣ мурғи қу ном дорад. Қу. Лебед ба тоҷикӣ қу мешавад. Ва як чиз шумо бояд донед, ки ҳамира агар ки шумо кушед дар Бритониёи Кабир, ин мисли ки шумо одамро куштед. Ин ҳайвонотро куштан умуман мумкин нест. Умуман. Агар ки ёро кишед, меқапантуна, мебарандтуна, пас дар тюрма мешинед дига. Ҳабси зиндон мешавед. Барои ҳамин кадом давлате ки наравед, таърихашро, қонуношро эҳтиром кунед бардоро. Бо мегӯм дар Бритониё ира куши агар, я мебаранд ҳабс мекунанд там. Бачаҳои тоҷикӣ як хелош мумкин фикр кунанд, ки ира кушта шӯрбо мекунӣ, мезанӣ дига гӯши бирён карда. Не бардоро. Иҷозат нест. Агар ки гӯшташро хонед, ҷоҳои махсус ҳаст, ки метавонед ки пайдо кунед, лекин аз озодӣ ё маҳрум карда намешавад.